тамошобинони азиз, дар инҷа анамихе шарфҳои фасон омада. Хостум барои шумо нишон диҳам. Ино нархи донаш 70 сомон. Ина бине. Анами рангош. Аҷоиб фасон чунам калони хушрува. Боз инҷа бо ягон новинкаи дига боша шумо дама нишон метиҳам. Дар инҷа ҳаст бо инчунин анаи намуд комбахто. Дидед шарфо. Ино 70 сомон нархи донаш. Касе опт мегира бо арзон мешава. Нависе доставка дорем. Не чихе рангои хушруш омадаи комбахтиёра. Встреча комбахта найно? Встреча комбахт. Глои хушрӯи фасон. Ана ин намуд шарфо аст. Ҳозир ман шакли кушодашам шумода нишон метиҳам. Бори новинкаяй. Нархи ино 100 сомон. Нархи донаш. Касе опту мегира бо арзон мешава. Озир ма тарзи вайша нишон метиҳам. Кушодаша. Ина бине. Анаи кушодаша. Ида чихе хушрӯ. Чанд ранг дора. Ҳозир нишон додум рангоша. И асар намеафтада? И материалошам ҳаст дӯстони азиз. Шумо дама материалоша видео кардагӣ будам. Медонед. Ина марҳамат агар метавонед ки ҳам кирташа кунед, ҳам анамихе шарфша як ранг карда. Ҳозир бо як-ду новинкаи дига ва ёрам нишон метиҳам. Ана инош бошад 170 сомонӣ. Ина агар хато накунам, 170? 170 нархи донаш. И бо оригинал дубайский айно? Дубайский. Шарфам.